салом бинандагони хабартиҷӣ, имрӯз як хушхабар дорем, ки ҳавопаймои Тоҷикистон минбаъд ҳамарӯза ду парвози самти Русия анҷом медиҳанд. дар ин бора вазири умури хориҷаи Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин дар ҳузури хабарнигорон гуфт, ба изҳори ӯ ҳар ҳафта 14 парвоз самти Тоҷикистону Русия сурат мегирад. сар аз имрӯз Тоҷикистон иҷозати ҳамлаи намудани ду парвози ҳаррӯза самти Тоҷикистону Федератсияи Русияро гирифт. минбаъд дар як ҳафта 14 парвоз амалӣ мешавад, изҳор дошт вазири тоҷик. қобили зикр аст, ки қаблан Тоҷикистон барои ба даст овардани иҷозатномаи амалӣ намудани парвозҳои ҳаррӯза ба Русия ба ҳукумати он кишвар муроҷиат намуда буд. маълум гардидааст, ки ҷониби Русия ба муроҷиати Тоҷикистон посухи мусбат доданд. аз ин бора мешавад гуфт, ки ҳар ҳафта яъне 14 парвози дигар мешавад. бинандагони азиз, метавонед бе мушкилӣ билет харед ва парвоз кунед. ҳама меравад, чанд касе ки хон мераванд. дар намуди кишвари ҳозираш дар Россия 300 000 муҳоҷирони тоҷик мехоҳанд ба ватан баргарданд. 700 000 дигарашон мемонанд. чанд кас шумо билетро аз куҷо харидед? ҳатман нависед дар комментария. дӯстони азиз, бачаҳо инҷо кофта истанд билетро аз куҷо харем гуфта. ҳамин тавр шумо метавонед ба якдигар кӯмак кунед. ҳатман нависед.